Ассалому алайкум дӯстон, бародарон, бинандагони канали Оянда, махсусан обуначиҳо ва бинандагони нави канали Оянда. Хуб, ташаккури зиёд ки бо ман ҳастед ва наворҳои маро тамошо мекунеду дастгирӣ мекунед каналро. Якчанд вақт пеш дар канал ман наворе пахш карда будам. Агар ки шумо онро надида бошед, силкашро дар зери комментария мегузорам ва дар ин ҷои видео ҳам мегузорам. ҳатман даромада бинед. Инчунин оиди оне ки мо дар бораи чӣ дар ин канал наворҳо омода мекунем, аз описанияи канал, оиди канал даромада бинед ва фаҳмед ки мисол мо дар ин канал дар бораи чӣ навор омода мекунем ва пешкаши бинандагон мегардонем чӣ гуна видеоҳоро. Ба ғайр аз ин ман медонам ки дар канал ҳаводорон ва дӯстдорони варзиш, махсусан варзиш аз намуди гӯштини миллӣ, обуначиҳо зиёдтар ҳастанд. Аз ҳамин сабаб ҳам мехостам ки аз шумо пурсам, инчунин аз шумо пурсам ки мисол дар оянда дар бораи чӣ намуд видеоҳо, дар бораи чӣ чизҳо шумо мехоҳед видео дидан ва чӣ намуд видеоҳоро интизор ҳастед аз канали Оянда. Видеое ки ман дар шаҳри Красноярск ба навор гирифта будам, ин гӯштини миллӣ буд. Он соли 2020 набуд. Бисёр аз обуначиҳо суол карданд ки ин видео соли 2020 аст, аммо ин видео соли 2020 не, соли 2019 ба навор гирифта шудааст. Инчунин нафароне ҳам пайдо шуданд ки мисол дигар блогерон онҳоро фиреб дода дар рӯи видеоҳояшон аксҳои видеоро дигар мемонанду дохили видеоро дигар, ва чунин обуначиҳо аз якчанд блогер фиреб хӯрда ба мо ҳам бовар надоранд ва наворро тамошо накарда комментария менависанд ки гӯё видео бо сурати рӯбудааш мувофиқат намекунад ва дар видео он чизе ки дар акси рӯяш гузошта шудааст он вуҷуд надорад. Аммо чунин нест. То видеоро то охир тамошо накунед, ҳеҷ вақт комментария нанависед оиди видео, хулосабарорӣ накунед. Он чизе ки баъзеҳо мехостанд бинанд, ин дар дақиқаҳои 11 ин видео мавҷуд буд. Метавонед такроран ворид шуда ба канал ба ин видео ҳатман бинед ин видеоро. Ба канал обуна шудан ва ин видеоро ба дӯстонатон каналро ба дӯстонатон фиристодану ба ин видео лайк гузоштанро фаромӯш накунед ҳатман. То наворҳои оянда дар паноҳи худо бошед. Хайр.